дар аэропортҳо аз байн мебаранд. Ҳамин гап рост боша ё ки не? Ман ҳама вақт документ қатӣ будам. Документом тамом шудаи сабаб барои ҳамин Тоҷикистон омадам. Ягон кас ҳамихелӣ ситуатсия ба дучор шудагӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. имрӯз мо тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. кадомега доруҳои гиёҳӣ дар кор бошад, марҳамат видеоро тамошо кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. акбар шоев нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон. мегӯянд ки дар Федератсияи Россия ҳозир ҳамин рейдҳоро дар аэропортҳо аз байн мебаранд. ҳамин гап рост боша ё ки не? Россия аз байн чиро мебарад? камтарак маълумот медодем. дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон аз байн бурдани ягон чизе ҳозир тасдиқ ва аниқ шидагӣ нест. яъне ки рейдҳо бигем сахттар шидагӣ хато намекунем, ба хотире ки муҳлати реестр ба анҷом расид ва ҳозир депорткунӣ сар шид. ахберҷон нависонда. акаи Сорбон салом. бародар патент ба Краснодарский край аст. метавонам патент ба Москва перевод кунам. дар асл гирем агар переоформлят кардани патент иҷозат ҳаст, лекин дар амал ҳеҷ чиза у қадар ба назар намегирад ва шумо дар ҳар ки ҷое ки қарор дорем кору фаъолият мекунед ва зиндагонӣ мекунед, бояд ки аз ҳамҷо ҳуҷҷатгузорӣ карда ҳуҷҷати хитона, яъне патенти хитона дастрас карда бошем. Саадӣ нависонда. салом ака. ман моҳи август граница рафта омадам. регистратсия дорум, ҳеҷ проблема намешавад. граница рафта омада бошен ва регистратсия дошта бошен, агар мигратсиони картаи работа ҳозир дошта бошен, бояд ҳатман патентам дастрас карда бошен. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум акаҷон. барои чӣ ман 4 нида рафтам? ман ҳама вақт документ қатӣ будам. документом тамом шудаи сабаб барои ҳамин Тоҷикистон омадам. 3 моҳ без ба биё гуфтан омадам. дар чорни списка ғалтидан инагна мешавад ки бо тариқи мақсад ошибкарам мешавад ғалтида ва шумо ки дар ҳама ҳолат бо ҳуҷҷат гаштагӣ бошен, агар метавонед ки бирен мақсад ба шуғли аҳолӣ ҳамин чиза пешниҳод кунед ба ҷои шиноснома ба раводид ва ин чиз ислоҳшавандае. агар ки дар ҳақиқат шумо ягон нарушение, ягон проблема надошта бошен, номи шуморо аз чорни списка метавонанд ки бардоранд. Турсунова нависонда. шумо ки дар телефон дигар чӣ менависӣ, дар баромад дигар чӣ гап мезанем? барое ки ту мафкураи хуб надорӣ. мо чизеро ки дар бораш гап мезанем, дар аввали видео дар бораи чизе ки гуфтем, ҳамонро гирифта номи видео мемонем. камтар бо диққат гӯш кунем, бо мафкураи хуб бошен, агар дуруст мефаҳмем ҳамаша. бародаро, кадоме ки мехоҳад границаи Қазоқистон пересикат кунад ва ҳуҷҷатҳои худша аз нав кунад, номеро шумо мебарад, занг бизанед, шуморо граница мебарад ва ҳатман айнои мо гап занед, бо скидка дорад. як нафари дигар нависонда. салому алайкум. ягон кас аз аэропорт гардондагӣ дубора рафта гузаштагӣ ҳайми бошад нависед. проверка кунӣ тоза мебурояд. не ки Россия намемонад дар омадам. ягон кас ҳамихелӣ ситуатсия ба дучор шудагӣ. ихелӣ ситуатсияда бисёри нафаро дучор мешаванд. яъне ки якбора мегардонанд, дуюмбора попитка мекунанд, мераванд, мемонашон. ва боз ҳаст варианте ки дуюмборам попитка мекунанд, даромада намемонашон. шумо аз ҳама варианти беҳтаринаш ие ки шуғли аҳолӣ ҷои шиноснома ба раводид биред, ҳамунҷода ҳамаша аниқ ва дақиқ мегӯям барои шумо. паспортона пешниҳод мекунед, тамоми линияҳоро проверка мекунанд. қутбиддин нависонда. салом акаи Сорбон. чаро ман амина кушодам вай кор накардест, дани база надорад. илтимос атфети аниқ диҳед. касе ки ҳамин приложениеро намефаҳмад, дар комментария фикротонро бинависонед, мо барои шумо ёд гирифтанша видео мекунем, мегузорем ки кортон озод бошад. забирзода нависонда. салому алайкум ака. аз алқаи корона қарз гирӣ, насхӯрӣ, охириш чӣ мешавад? охириш агар тра дар суд бутан, мақсад ки сума ҳатман пардохт мекунӣ. ва боз як чиз дигар ки агар тра дар суд бутан, тра запрет мекунанд ки аз Россия баромада наметавонӣ ё дигар ба Россия рафта наметавонӣ. тоҳиров нависонда. салом акаи Сорбон. патенти моро аннулировать кардаанд. ман чӣ кор кунам? баромада равам аз Россия. патент аннулировать шудагӣ боша, мутаассифона шумо то муддати 1 сол дигар патент гирифта наметавонед. аз ҳама рӯи беҳтаринаш мебуроен ва муҳлате ки аннулирован шудагие, ҳамон муҳлата нигоҳ карда баъдан сафар мекунем, менем боз.
як нафари дигар нависонда: салом акаи сорбон, даъваткунӣ ба хизмат сар шид ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагӣ нест, аз моҳи дигар сар мешавад ва то охири моҳи ноябр давом мекунад. Зинда ва сарбаланд бошем бародаро. Савол боша бинависен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com